ҳамсари ман умуман ҳис надорад дар бистар ва лаззат намебарад, ҳаяҷон надорад. ҳамин хел саволҳо ман зиёд мегирам дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Якум сабабаш дағалӣ ва саросема кардан. яъне вақте ки мард дағал аст, вақте зиёд саросема мекунад занро дар бистар, зан тамоман ҳиссиёташ гум мешавад. барои он ки организми мардро худованд дигар хел офаридагӣ аст. мард ки наздик шуд, аллакай тайёр аст, вале зан барои зан вақт дар кор аст. организм мо ҳамин хел сохта шудагӣ аст ки барои зан гапҳои хуб, мулоимӣ, дӯстдорӣ ва ҳамин хел гӯем ки саросема накардан. барои ҳамин мардои азиз, саросема накунед ва дағал набошед. дуюм сабабаш ин ба тозагӣ риоя накардани мард. бале инам сабаб мешавад ки занҳо ҳиссиёташон гум мешавад. занҳо бӯйро бисёртар ҳис мекунанд. агар мард аҳамият надиҳад ба гигиенаи худ, яъне дандонҳои ифлосу баъд аз носу сигарету дигар хӯроку бадани ифлос, ин хел чизҳо ки бошад, он вақт зан ҳам ҳиссиёташ гум мешавад. ва сеюм ин хиёнат. агар дар ин оила хиёнат буд аз тарафи мард ва ин масъаларо бо ҳамдигар ҳал накарданд, ҳамин хел монданд ва он зан дарун ба дарун худашро мехӯрад ва ин мард вонамуд мекунад ки гӯё ҳеҷ гап нест, ҳаминам метавонад сабаб шавад ки зан ба эҳсосот, ба лаззат намерасад. ва боз дигар сабабҳо ҳам вуҷуд дорад ки ман дар бораи он сабабҳо дар клуби занонаам хеле муфассал нақл мекунам ва роҳҳои ҳал кардани онҳоро ҳам ба духтарони клуб медиҳам. агар барои ту ҳам ин мавзӯъ ҷолиб аст, ба зери ин видео плюс гузор, лайк ва подпискаро фаромӯш накун. ман ҳамаи маълумотро бароят мефиристам.